магазин маҳкам шид. тамошобинон нигоҳ кунен, ҳамҷа чӣ намуд обуфои фасоне ки мебинен ҳамаш туркиву бори ваяй дубай. Биненда духтаро лайкяй, бренди морай, смсай, зелаяй, кадомшайна дидестен то охири навора ози тамошо кунен. ҳамиё ҳамаш 100 сомоняй духтаро 280 200 250 сомона обуф ҳамаш 100 сомон шидагай. успет кунен духтаро, тамом нашида харидорӣ кунен. нигоҳ кунен ино 350 сом будане, қисми болора бинен. ҳозир 100 сомон. ози то охири навора тамошо кунен. 150 сомонашам ҳастай ва ёям беҳадам хушрӯвай. марҳамат ира бинен, интихоба бинен, хуҷхе фасонай. бори дигар такрор мекунем, ҳамаш обуфои оригиналай аз ҳисобе ки магазина маҳкам кардагиян, бо нархи дастрас пешниҳод кардагиян. метавонен дархост кунен, дарава как доставкатон кунанд. туфлиёшда гап нест, бовар кунен. шлёпкаҳошам шлёпкаҳои фасони хушрӯай. нигоҳ кунен, ҳам хел босифатан, ҳам хел хушрӯй ҳастанд ки мана нархи беҳтарин 100 сомон. тамошобино марҳамат. ина арӯсако шумода дар кор боша обуфои фасони эксклюзив ҳатман аз фурсат истифода бурда харидорӣ кунен духтаро. инами ҳамагӣ 100 сомон шидагай. чӣ хеле гуфтум, ҳозир дар давоми навор бо дига моделора нишон метавам. ваёш боша 150 сомонӣ шидаган. аз ваёям метавонен ки дархост кунен, харидорӣ кунен, бурд мекунен. нигоҳ тамоми намудуш ҳастай духтаро, беҳад бисёрай. нархи дастрасай. хутон дидагӣ будем ки ино чанд сома боранд. ҳозир бошад бо нархи дастрас марҳамат харидорӣ кунен. ана ино бошад духтаро, нигоҳ кунен. бренди мор 300 сомон 350 280 сомон кам набудан. ина марҳамат нигоҳ кунен чӣ қадр хушрӯванд. ҳама 650 сомонӣ шидаган. марҳамат дар кортон боша. аз инам интихоб кунен. 150 сомон. иҷада интихоб зиёдай. размеро ҳаст. ина нигоҳ кунен чӣ қадр бисёрай. чӣ хеле гуфтум, магазине ки маҳкам кардагиян. ҳозир ҳамаи аксия дафтидагиян. марҳамат аз аксия қафо намонен. шумо интихоб кунен, дар равакак бурда мерасонантуна. мана гуфти гапо ишан сайдаст натен, зеро ки ина туфли, анам хел басанушка, шлёпки ҳамаш нархҳои зур кати пешниҳод шудагай. мана ёра бинен, инами шлёпкора хитон медонен чанд сома шлёпкиай. ҳозир 150 сомон. унав палчикоай ку сангои калон 300 сомон 280 сомон камушда мефурӯшад. лекин аксияда 150 сомон. аксия не магазин ки маҳкам шудагай, бор бо нархи беҳад арзон пешниҳод шудагай. успет кунен, тамом нашида харидорӣ кунен.